маркази савдои маъруфи Ашан гуфта аст, дар пайи таҳримҳое ки Русия алайҳи Туркия роҳандозӣ кард, арзиши маҳсулот боло меравад. Дар пайи таниши муносибатҳои Русия ва Туркия, баъди сарнагун шудани як ҷангандаи аввали Москав содироти бархе сабзавот ва меваҷоти Туркияро манъ кард. Жан-Перо Жермен, президенти шӯъбаи русиягии Ашан гуфтааст, онҳо бояд ҷои ин маҳсулотро аз ҷои дигар пур кунанд, аммо нархҳо гарон мешаванд ва гузашта аз ин кор вақти зиёд мехоҳад. Президенти Ашан изҳори умед кардааст, ки маҳсулоти туркии оянда бо маҳсулот аз Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Чин иваз хоҳад шуд. Ин дар ҳолест, ки қаблан Никита Исоев, роҳбари Институти иқтисоди муосири Русия гуфта буд, ҷои маҳсулоти кишоварзии Туркияро дар бозори кишвараш маҳсулоти Тоҷикистон мегирад ва қабли ин мақоми Русия Тоҷикистонро ҳамчун шарики муҳим дар шароити тезутунди ин кишвар бо Туркия мебинад ва метавонад ҷойгузини маҳкуми Туркия дар бозори русӣ бошад. Ба гуфтаи Никита, Тоҷикистон аллакай ба Русия анор, себ ва хурмо содир мекунад. ӯ аз қабли ҷониби Тоҷикистон гуфтааст, дар моҳҳои сентябр ва октябр 300 тонн аз меваҳои зикршуда содир шудааст. ҷаноби Исаев қайд карда, ки ҳоло дар вилоятҳои Суғду Хатлони Тоҷикистон қарор аст ду маркази логистикӣ бунёд шавад. Ин марказҳо метавонанд содироти маҳсулотро бештар кунанд ва ҳамзамон ҷойҳои корӣ бунёд мешавад.